бо нашри ин видео наздики 500 000 ба Абдурозиқ офарин хонда барои хурсанд гардонидани падараш аз ӯ миннатдорӣ баён намуданд. Устоди Ҳабиб Қатигиров, Ҳабиб Қатията. برادران تماشاگران بینون محترم من خانه میلیونر عبدالرازق من پدرش بینید منا तो अब्दू के लिए कुछ स्पेशल रखा है हमने स्टोर रूम में प्लीज ले आइए ба падараш мошини қиматбаҳо тӯҳфа намуда хурсандияшон ҳадду канор надорад. Арзуно ширкати мо боз як скидкаи худро эълон мекунам. Метавонед ба мо равон кунем видеора. Мо ба шумо скидка мекунем ва инчунин барои хине ки вас балени простатит мардонагира ва қувват кардан муҳлати ҳамхобагира зиёд кардан бародарое ки дар шаҳри хобшон мемезан мисол хушно қабида наметавонанд барои ҳамо ҳам ҳастай ва инчунин манталин барои ревматизм буғумдард шампунои средства ва шампун барои пешгирии сафедшавии мӯи сар ҳастай виагро ҳастай барои долгоигираши муҳлати ҳамхобагира зиёд кардан ва инчунин бародарҷоно барои харобшавии 4 алҳадая нараку доғоиро як гум кардан хада баланд кардан одамои калонсол ва хурдсолода ҳастай протеин гейнерҳо метавонед ҳамаи товарро аз ширкати мо дастрас кунед. мана Абдурозиқ ба падараш мошин тӯҳфа кард. Абдурозиқ бо навгонии дигари хеш кӯли мухлисонашро боз ҳам шод сохт. ӯ дар як навор дида мешавад ба падараш мошини қиматбаҳо тӯҳфа намуда хурсандияшон ҳадду канор надорад. дар навор ҳамчунин дида мешавад ки падари Абдурозиқ мисли ҷавонон либосҳои зебанда ба бар намуда хушқаду қомат ба назар мерасад, яъне аз солҳои қаблӣ зинаҳо фарқкунанда менамояд. бо нашри ин видео наздики 500 000 ба Абдурозиқ офарин хонда барои хурсанд гардонидани падараш аз ӯ миннатдорӣ баён намуданд. برادران تماشاگران بینون محترم من خانه میلیونر عبدالرازق من پدرش بینید منا Абдурозиқ айни ҳол дар куҷост? бо арабҳо контракт дорад ё бо Салмонхон? чаро ӯ дигар ба Тоҷикистон ба меҳмонӣ намеояд? ин ва дигар саволҳо моро водор месозад ки пайи ҳақиқат ёфтанаш гардем. Абдурозиқ бо Салмонхон дар пайи офаридани як филм ҳастанд ва худо хоҳад рӯзҳои наздик ин филм пешкаши мухлисон мегардад ва шӯҳрати ҳунари ин тоҷикбача дар осмони ҳунар боз ҳам баландтар хоҳад рафт. ин филм чӣ мазмун дорад ё нақши Абдурозиқ ба чӣ васила поён меёбад касе намедонад, аммо мутмаинем ки Абдурозиқ аз ӯҳдаи нақшофарӣ мебарояд ва ҳамагиро моту маҳбуд мегардонад. Абдурозиқ бо навгониҳои тоза ба тозааш дар кишвари мо ҳамагонро мафтун сохтааст. ба Тоҷикистон омаданаш маълум нест, вале боварӣ дорем ки ӯ назди азизонаш меҳмон гашта кӯли мухлисони тоҷикашро шод хоҳад сохт. ӯ бо суруди ҳиндуӣ ва рақсҳои ҷаззобаш ҷаҳонiyonро ба худ ҷалб сохтааст. акнун наворҳои ӯро аз тамоми ҷаҳон таърихи инстаграмаш медиданду лаззат мебаранд. акнун наворҳои ӯро аз тамоми ҷаҳон таърихи инстаграмаш мебинанду лаззат мебаранд. ҳар навгоние ки атрофи номи Абдурозиқ пайдо гардид, мо кормандони канали Меҳробро ба шумо ваъда медиҳем ки аз пайи ҳақиқат гуфтанаш хоҳем шуд. иқдоми нав кадом шахсе барои гузаштани хати сарҳад ба компанияи Баха муроҷиат мекунад аз номи канали мо гап занад 500 рубл скидка ҳар рӯз сафар дорад. метавонед кадом рӯзе ба шумо қулай аст занг занед ба ин рақамҳо бе ягон камбудӣ рафта ҳуҷҷатҳоятонро тайёр мекунед. то имрӯз аз ин ширкат ягон шикоят шудагӣ нест. компанияи Баха сафари бехатар барои шумо бародарон. ҳозир занг бизанед, ҷои холӣ ҳаст ҳар рӯз аз сафар. तो क्योंकि हमारे देश में ये अब्दू की पहली दिवाली है कि हम अपने इस मेहमान स्पेशल मेहमान के लिए कुछ स्पेशल करें। तो अब्दू के लिए कुछ स्पेशल रखा है हमने स्टोर रूम में, प्लीज ले आइए। Thank you so much. Abdu, your family has sent this for you. वाह, अब्दू एकदम राजा लग रहे हैं। अब्दू یک تا گرگی گفتگیش 2 میلیون براسموتر دارد. من چی کدام جمع وای میکنم براسموتر رو چه بینید؟ Устоди Ҳабиб Қатигиров, Ҳабиб Қатията. Устоди Ҳабиб Қатигиров бо дар сайти публикация хелиш парафтакша мир. Бахудо. Дина. Шаҳриёр ҷон, ина бинед. ин марда 6 миллион просмотр дорад. бо 6 миллион подписчик дорад. бо аз сабаби Абдурозиқ сум кор мекунад. ина бинед. ин марда. инди ҳами хеле гапо шаҳриёр ҷон.
این مردک شیخی همون عبدالرازق جغزاده بود. الهی همه خیرت قدماتون همین دهر بالا کشایش کار کرد، قرار کار کرد عبدالرازق پیشرفت شود، شما هم پیشرفت شوید. خداوند صاف و سلامت به منزلتون برده رساند. الله اکبر. هزار احوال. همون سه موفق شامل و مهمون میشیم. انشاءالله. салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. Дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. Ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. Агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.